дуруд дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ин нашри навбатии барномаи Сирри Ногуфта аст. Дар доираи мусоҳибаи барномаи мазкур мо даъват кардем ҷоизадори чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни варзишгарони дорои имконияташон маҳдуди ҷисмонӣ Шоҳрух Назаровро. шоҳрух, хушомадед мегӯем шуморо. Бисёр шодем аз дидоратон. медонем ки шумо меҳмони доимии барномаҳои телевизиони варзиш ҳастед ва мехостем ки пейромуни чемпионати ҷаҳонӣ баргузор гардида ки онҷо шумо муваффақ гаштед ва дар маҷмӯъ роҷеъ ба фаъолияти варзишӣ ва ҳаёти шумо як суҳбати ошкорое анҷом дода бошем, зеро ки мавзӯъҳои варзиширо бо шумо зиёд матраҳ карданд дар барномаҳои гуногун, аммо паҳлӯи зиндагиятонро камтар мо дар сарчашмаҳои иҷтимоӣ мебинем. шуруъ мекунем аз як саволи умумӣ. айни замон ба чӣ корубор машғул ҳастед? дар пеш ягон мусобиқаи муҳим ҳаст ё не? бале, мо барои чемпионати ҷаҳон моҳи ноябр мешавад дар шаҳри Бишкек дар ҳамон ҷо тайёрӣ дида истодаем ва субҳ шом тамринҳои мо давом дорад. яъне ки дар як рӯз ду дафъа дар ду баст машқ мекунед? бале. вазнин нест дар чунин реҷа машқ кардан? бале, вазбин аст, аммо ҳадаф олӣ аст, аз мушкилиҳо намеаросем. беҳтарин, машқҳои варзишгари паралимпӣ аз дигар варзишгарон фарқ мекунад ё не? қариб ки не. фарқият дар чи аст? фарқият дар майдони набард ҳаст, аммо дар тамринҳо нест. яъне ки барномаи машқӣ пурра монанд аст ба он барномае ки дигар варзишгарони риштаи самбо тамрин мекунанд, дуруст? бале. хуб, чуне ки медонем шуморо ба варзиш падаратон бурд. нахустин қадамҳо ба падар буд ки падар худ дар гузашта самбочӣ ҳаваскор буд. монанди шумо касбӣ набуд. не. аммо чӣ тавр шуғл ба ҳамин риштаи варзиш бастед? баъзеҳоро волидайн маҷбур мекунанд, аммо шумо оҳиста оҳиста аминро як роҳи ҳаёти худ интихоб кардед. бале, ман мехостам як коре кунам ки мақсад дигарон накарда бошад. ман кофтам, зиёд чизҳоро кофтам. мақсад ман аввал ҷудо машқ мекардам, баъд аз он ба самбо гузаштам. барои чӣ ҷудо нашуд? балое ки барои мусобиқаҳо дар як сол 3-4 мусобиқа 5 мусобиқа мешавад. ада самбо федератсияи байналмилалии самбо маро дастгирӣ мекунанд. ҳар мусобиқае мерам, онҳо роҳгирову ҷои хоб медиҳанд. то ҳол ин дастгирӣ ҳаст? бале. чуне ки медонем роҳбарияти федератсияи варзишҳои паралимпӣ тағйир ёфт ва ягон тағйирот нисбат ба варзишгарон шуд муносиба дастгириҳо? бале, 2 моҳ мешавад ки роҳбарият иваз шуд. ҳоли мо ҳамсӯҳбат нашудем. аммо бовар дорам ки наздиктар ба чемпионати ҷаҳон шояд аллакай тамос бигиранд ва дастгирӣ кунанд дар сафарбар кардан ба чемпионати ҷаҳоне ки моҳи ноябр баргузор мегардад. бале, мо аввали августа мусобиқа дорем дар Миср, аммо мо барои зудо, аммо мо дер кардем. афсус ки ман бояд дар ду ришта бояд баромад кунам, чун дигар варзишгар монанди ман дар Тоҷикистон нест. хотири ҳамин ман ҳам ба ҷудову ҳам ба самбо шуғл дорам. дар Миср чӣ мусобиқа аст? дар Миср гран-при ҷудо ҳаст барои хорҳои олимпӣ ҷамъ кардан барои Лос-Анҷелес 2028. аз кадом ҳисоб шумо дер кардед? сабти ном накардед ё ҳуҷҷатҳоро дер пешниҳод кардед? бале, сабти номам накардем аз сабаби ки маблағ наёфтем. мо ҳамин сол сеюм мусобиқаи зудо мешавад ки сафарбар нашудем мутаассифона. ман то ҳоло ки як мусобиқа иштирок кардам баъди Париж дар мусобиқаи Астана гран-при барои ҷои сеюм бохтам. то ҳозир дар рейтинги ҷаҳонӣ дар 13-ум ҷо ҳастам. яъне ки ҳадафи дигари шумо дар баробари чемпионати ҷаҳони самбо ин рохати бозиҳои олимпиро ба даст овардан аст? бале, яке аз орзуҳои беҳтарини ман дар бозиҳои олимпӣ иштирок кардан ва 3 бозиҳои олимпӣ мешавад ки афсус ки ман хол ҷамъ карда наметавонам. самбо ки моро худшон дастгирӣ мекунанд. мақсад хотири ҳамин мо хостем ки иштирок кунем барои ватани хеш медалҳо биёрем. аз миёни ҷудо ва самбо меҳр ба кадомаш бештар аст? албатта ки ба ҷудо.
ба хотири олимпӣ буданаш? бале. машқҳо дар маҷмӯъ мушкил нестанд бо назардошти мушкилоти биноӣ? албатта мешавад, дар роҳ мешавад, ба дарозӣ ба дурӣ медавем, роҳи мошингард мешавад ва дига аз ҳамин сабаб мушкилиҳо мешавад ба кӯҳ баромаданҳо, не ки дар маҷмӯъ унқадр даст давоми солҳо ман одат кардам. 15 сол аст ки машқ мекунед ба таври касбӣ, дуруст? Бале. дар ҳамин муддат аллакай одат кардаед ки ба масофаи зиёд давидан ҳатман дар паҳлӯатон як нафар ҳаст? бале, роҳҳои ноҳамвор, мошинҳои зиёд каме халал мерасонад, аммо ҳадаф олие ки аст, аз мақсади худ ҳеҷ гоҳ намегардем. беҳтарин, мо боварӣ дорем ки ҳатман ба мақсаду мароми худ мерасед. ҳамчун варзишгар ба кадом мушкилиҳои сахт дар ҳаёт рӯбарӯ шудед? албатта дар ҳар як варзишгар мешавад осебҳо мешавад, баъд аз ӯ иштирок накардан ба мусобиқаҳо мешавад ки ту тайёр мешавӣ, 2 ҳафта мемонад, 1 ҳафта мемонад ту иштирок мекунӣ ё ки намекунӣ. ин савол аст. намедонӣ субҳ хези тамрин кунӣ ё ки бегаӣ ба тамрин равӣ. роҳ афтода номаълум камтар роҳ афтода мекунад. дар умум ин қадар мушкилиҳо ки бошад дар ҳаёт ҳамчун варзишгар, чаро тарки соҳа намекунед? албатта ки аммо мегӯям ки ман худам ягона варзишгар дар ҳамин таърихи мавҷудияти Тоҷикистон ҳастам. 3 медали барои Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ман овардам ва ман ягона ки ҳастам. вақте ки ман тарк кардам, ки кори маро давом медиҳад, ки меравад дар ҷо аз ҷои ман иштирок мекунад. ҳар мусобиқае ки мо меравем 20-25 нафари аз дигар давлатҳо мебоянд, аз давлатҳои ҳамсояи мо, аммо дар замини Тоҷикистони мо дар баъзе мусобиқаҳо 1 нафар иштирок мекунад. ин барои ман фахр аст. самбо ба шумо чӣ дод ва умуман варзиш барои шумо чӣ аст дар ҳаёт? самбо варзиш барои ман сабр кардан ва ба худ боварӣ карданро омӯхт. дигар чизе не? албатта иловатан барои саломатӣ, бале, барои вазъи ҷисмониро беҳтар нигоҳ доштан ва аз ҳама муҳим сабр. бале. ба ҷуз аз самбо боз чӣ фаъолият доред дар ҳаёт? албатта ки ҳозир кори ман фақат варзиш аст ва баъд 1-2 корҳои дигар ба нақша дорам. тахмин кадом соҳа метавонед ки интихоб кунед ба ҷуз аз варзиш? боз ба кадом соҳа шуғл доред ки метавонад дар оянда барои шумо сарчашмаи даромад шавад? бале, мо дар Тошкент ба баъзе бародаро гап задем. маҳзгариро мехоҳам омӯзам ва мехоҳам ки ҳамин соҳаро ба худ касб кунам. маҳз касби варзишӣ? бале. ва талабот нисбати ин соҳа ҳаст ё не? рости гап ки ҳоло ки на он қадар аст. ман фикр мекунам ки дар Тоҷикистон то ҳозиро ман нашинидам мақсад ки ягон маҳзгари касби варзишӣ қатъи ҳамроҳи дастаи мунтахаб гашта бошад, ман надидам. яъне ки шумо метавонед инчунин дар варзиш бимонед, аммо ба мавқеи дигар, на ин ки варзишгар, балки ба ҳайати табибон шомил мегардед. бале, ҳамин ният дорем. агар ки ман чанд мусобиқа гузашт, мақсад агар ки мусобиқаҳо дастгирӣ накунанд, мо холҳои олимпӣ ҷамъ карда наметонем ва чихе мо метонем ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунем. ба хотири ҳамин мо ҳамроҳи дӯсто гап задем ва федератсияи байналмилалии самбо онҳо қатъи мо ҳамкории зич доранд ва онҳо дастгирӣ мекунанд ки ман ба Бишкек иштирок кунам. аз куҷо ин қадар боварӣ аст ки агар ки шуморо ба ҳар як мусобиқае ки имтиёзӣ аст сафарбар кунанд, шумо ҳатман роҳхат ба даст меоред ба бозиҳои олимпӣ? бале, ман иштирок кардам ба мусобиқаҳои бозиҳои осиё иштирок кардам ва 2024 дар 2 гран-при иштирок кардам ва холҳоям каме нарасид ба Париж. баъди Париж боз ман иштирок кардам дар мусобиқаи баъд аз чемпионати ҷаҳони Астана. боз мо сафар кардем бо гран-при Астана. ман дар он ҷо хуб рақобати хуб доштам ва
барои ҷои сеюм мутаассифона ба рақиби Бразилияам бохтам ва ман ягон мусобиқае ки мақсад рафтам якум давр набохтам ва монанди ки ман бояд дар тамринҳои дастаҷамъӣ дар ҷумҳурии ҳамсоямон иштирок кунам. аз сабаби ин ки мо натонистем иштирок карда ва ба олимпистҳо ман тамрин мекунам ва хуб аз хиёл мекунам ва унҷа тренерои мо ҳастанд дар ҳамсоя аллакай моро ҳама мешиносад. онҳо мегӯянд каме дигар мондааст барои ту, бояд ту иштирок кунӣ ва дар як-ду мусобиқа мегӯянд намешавад. ва ҳамин масъули федератсияи зудо дар охирон гран-прии зудо ҳамроҳи ман буд ва онҳо гуфтанд ки ҳатто чемпионаи олимпӣ мебозанд ва ту бояд ҳаракат кунӣ, неки мутаассифона нашуд. хош, бубинед, марҳилаи интихобӣ як даврае ҳаст ба бозиҳои олимпӣ. варзишгарон на ба ҳама мусобиқаҳо мераванд, яъне интихоб мекунанд ки дар кадомеаш имтиёзи бештарро ба даст овардан мумкин аст. ба чанде аз онҳо сафарбар мешаванд, дар онҳо натиҷаи хуб нишон медиҳанд ва ҳамин кифоягӣ мекунанд барои рохати бозиҳои олимпӣ. тахминан ба шумо дар чанд мусобиқа дар марҳилаи интихобии бозиҳои олимпӣ сафарбар шудан кифоягӣ мекунад? ман фикр мекунам на кам аз 6 то. На кам аз 6 то? бале, то 2028 на кам аз 6 то мусобиқаҳои зудо мо бояд иштирок кунем ва тамринҳои дастаҷамъӣ бояд мо иштирок кунем ва рақибони худро ҳис кунем. ва ман дар инҷа ба олимпистҳо гӯштин мегирам, ино дигар хеле гӯштин мегирам. мо ба паралимпистҳо дар мусобиқа мегирем, тамоман дигар гӯштин аст ва каме худро гум мекунем ки чун онҳо асосан бо қувва мешавад дар онҷа. дар инҷа мо гӯштин мегирем танҳо бо тезӣ, бо техника. на ин ки дар вазнишон, балки дар умум ягон ҷудокори паралимпӣ дигар нест дар Тоҷикистон? Не, мутаассифона мо борҳо ҷустуҷӯ кардем ки мақсад мо ҳамин соҳаро ривоҷ диҳем ва наёфтем то ба ҳол. барои ин маҷбур ҳастед бо олимпичиёни риштаи ҷудо машқу тамрин кунед? бале. бештар бо кӣ кор мекунед? ман дар ноҳияи шаҳрнав ҳастам ва пеш аз мусобиқаҳо ба шаҳри хуҷанд сафар мекунам ё ки ба душанбе ба ягон толор тамринҳо мекунам. бештар ба кадом толор меравед? бештар ба толори хуҷанд, комроншоҳи суприён, дар толори варзиши комроншоҳи суприён ма дар онҷо тамринҳои худро мегузаронам субҳ шом пеш аз мусобиқаҳо ва баъд дар душанбе. вақте ки машқҳои дастаҷамъӣ мегузаронед дар душанбе дар хуҷанд, инҷо маблағ аз куҷо сарф мекунед? инҷо аз худам ва баъзе устодон медиҳам ва падар фарзанди падар оила дастгирӣ мекунад? бале. беҳтарин аст. акнун мавзӯи чемпионати кушоди осиёро матраҳ мекунем. рақиби шумо дар финал варзишгари австралиягӣ буд, марк Тромп. ӯ пас аз рақобат бо шумо гуфт ки торумор шуд ва гӯё ки шуморо ба чамадон андохта ба Австралия фиристоде. шумо худатон чӣ таассурот бардоштед аз финал ва дар умум аз ҳамон мусобиқаи баргузор шуда? бале, пеш аз мусобиқа мо севақта тамринҳои хуб доштем ва таи 10 рӯз дар шаҳри хуҷанд тамринҳои дастаҷамъии севақтаи хуб буд. ман раҳмат мегӯям пеш аз ҳама ба Федератсияи самбои Тоҷикистон ва ба зубори худ маро ҳамроҳ карданд ва хеле худ боварии хуб доштам ки ман бояд дар инҷо чемпион шавам ва мо ҳам сафарбар шудем ба шаҳри Ташкент ва мусобиқа хуб буд. рақиби аввали ман аз Узбекистон буд ки он ҳам хеле варзишгари хуб буд. онро 8-0 буридам ва рақиби дуюмам Қазоқистон буд. онро низ 8-0 буридам ва финал низ 8-0 буридам. яъне ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ин нахустин медали тилло барои шумо буд? бале. ҳис карда истодааст ки сол то сол рушд мекунед маҳорати шумо? бале, маҳоратам пеш меравад, аммо боз такрор мекунам ки ман бояд ба тамринҳои дастаҷамъӣ фаро гирифта шавам, чунки дар намуди зудо бошад бояд ман ҳоли боз ҳаракат кунам. пештар шумо медали биринҷии ҷоми ҷаҳон ва нуқраи мусобиқаи кушоди осиёро ба даст овардед.
дар он мусобиқаҳо чӣ нарасида буд барои медали тилло? бале, ман дар ду мусобиқаи самбое ки бой додам ва ба рақиби русияигӣ худ бой додам ва Виктор Руденко. бале, ва ӯ хеле хуб тамрин дида буд пеш аз мусобиқа. Варзишгар ҳама яхел аст, лекин пеш аз мусобиқа бояд тамринҳои хуб дошта бошад ва витаминизатсияи хуб дошта бошаду ва ба мусобиқа натиҷаи хуб медиҳад. Ҳама варзишгари яхела аст, лекин ҳамин тамринҳои пеш аз мусобиқа. аллакай Виктор Руденкоро омӯхтед дар ду набард ки чӣ услуби гӯштингирӣ дораду агар дар мусобиқаи навбатӣ рӯбарӯ шавед чӣ тавр ӯро мағлуб мекунед? бале, он аз тариқи физикӣ хеле рушд кардааст ва мо карда истодаем ва охира мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ман бой додам, ба ҳисоби 2-0 бохтам ва ман рости гап то ҳоло камтар медонистам аму афтиданҳои самбое ки мақсад ба зону меғалтӣ хол медиҳанд ва аз рӯи ҳамин холҳои майда ҳозир мо кор карда истодаем. бо мураббӣ чӣ қадар зич кор мекунед? ва бале, ҳозир ман хушбахтона мураббии хуб дорам, чунки чанд барномаҳои гузашта ман таъкид кардам мақсад ки ягон мураббии хуб бошад, кор кунем. аммо ҳозир хушбахтона дар самбо мураббии хуб Шоиф Сайриддин, эшон низ варзишгари хуб аст, дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ медал овардааст. бо ҳамроҳии ӯ мо тамрин карда истодаем ва аз чемпионати ҷаҳон мо медали тилло бояд биёрем. самбо фаҳмо аст, аммо дар ҷудо медал ба даст овардан мушкилтар аст. розӣ ҳастед? бале, рақобат бештар аст, рақибон бештар ҳастанд. бале. барои беҳтар кардани ҳунару маҳорати худ дар риштаи ҷудо чӣ кор мекунед? охи ман як худам аз дастам ҳеҷ кор намеояд. не, манзур ки бибинед, намешавад ку дар як вақт ҳам усулҳои самборо машқ кард, ҳам ҷудоро, ё мешавад? не, албатта намешавад. чӣ тавр тақсим кардан мумкин аст? намешавад. ман асосан ҷудо тамрин мекунам рости гап ва самбо гӯштин мегирам. яъне ки ҷудо машқ мекард аз ҳисоби надонистани нозукиҳои қоидаҳои самбо аз Руденко мағлуб шуда будед? бале, бале. яъне ки аксарият шумо ҳамчун самбочӣ медонанд, аммо инҷо мо аммо натиҷаҳоям аз самбо аст. маълум мекунем ки Шорух Назаров худаш ҷудочӣ аст. акнун ҳадафи ягонаи шумо дар варзиш ин иштирок дар бозиҳои олимпӣ асту халос? бале, орзуи ҳар як варзишгар аст ки бояд бозиҳои олимпӣ иштирок кунад, ки чун аз Тоҷикистон ягон варзишгар ҳоло иштирок накардааст ва ман мехоҳам ки ватани дар ҷудои паралимпӣ, дуруст? бале. мехоҳед нахустин нафар бигардед? бале, агар худо хоҳад мо ҳаракат карда истодаем ки ба нияти худ расем. шумо мехоҳед ки оянда фарзандони шумо роҳи шуморо давом бидиҳанд? не. барои чӣ? барое ки варзишгар шудан осон аст, на он қадар осон аст, лекин бояд ҷустуҷӯ кард ки барои мусобиқаҳо рафтан ин хеле душворӣ аст. лекин варзишгарони мо риштаи ҷудо ҳоло дастгириҳои хубе доранд. бале, ман чанд бор ба олимпичиён. бале, ба бисёре онҳо ман дӯст ҳастам ва суҳбат мекунем. ҷудо чӣ дӯст доштаи шумо? аз ватани худ Темур Раҳимов. аз варзиши байналмилалӣ бошад чӣ? аз Ӯзбекистон Ришод Собиров. ба кадом хотир? барое ки он варзишгаре хуб аст ва дар 3 бозиҳои олимпӣ медали биринҷӣ гирифтааст. бо Тимур Раҳимов ягон маротиба дар рӯи татамӣ кор кардаед? не, мутаассифона кор накардаем, лекин дӯст ҳастем ва бисёр маслиҳатҳои хуб аз он бародар мегирам. ман боварӣ комил дорам ки суханҳои шумо то ба Тимур Раҳимов мерасад ва Тимур ҳатман пас аз дидани наворҳо дарк мекунад ки миёни варзишгарон як ҷудокори паралимпӣ ҳаст ки
мехоҳад бо ӯ якҷоя тамрин кунад ва шояд ки дар ояндаи наздиктарин мо шуморо якҷоя дар тамринҳои дастаҷамӣ бубинем. бале мо хоҳиш карда будам ба ишон суҳбат дар суҳбати наздик ҳастем ва ман гуфтам ки маро ба шогирдӣ бигирин ва онҳо гуфтанд баъд аз мусобиқа мебиёям боз суҳбат мекунем. не ки то ба ҳозир мо суҳбат нашудем. шояд фаромӯш кардааст. Бале. мусобиқаҳои зиёд, Бале. боз фаъолияти ҷамъиятӣ зиёд дорад айни замонешон. ҳатман ҳамин барномаи мо як хотиррасон мешавад барои Тимур Раҳимов. Шоҳрух, ман миннатдории худро ба шумо баён мекунам барои вақт ҷудо кардан аз ноҳияи шаҳри Нав хеста ба меҳмонии барномаи мо омадан. ман танҳо бурдборӣ ва комёбиҳо дар на танҳо корномаи варзишату балки дар ҳаёт ба шумо хоҳон ҳастам ва умедвор мешавем ки мо шуморо ҳатман дар бозиҳои паралимпии навбатӣ ҳамчун муаррифигари Тоҷикистон мебинем. раҳмати калон. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи Сирри Ногуфта ба анҷом мерасад. хотиррасон мешавам ки меҳмони мо буд ҷоизадори чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни варзишгарони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ Шоҳрух Назаров. то нашрҳои дигар сар ба онду хонобод бошед. хайр.